салому алайкум дӯстон, ин канали Таҷ медитсина TJ мебошад ва мо тасмим гирифтем оиди бордоршавӣ ки сарчашмаи ҳар як ҳаёт мебошад ба шумо маълумот пешниҳод намоем. Инчунин ба шумо хотиррасон менамоем ки лайк мондан ва подписка карданро фаромӯш накунед. Бо диққат бошед, рафтем. бордоршавӣ ин таърихи як нутфае мебошад ки мушкилиҳои зиёдеро паси сар мекунад то ин ки бо тухмҳуҷайра якҷо шуда ҳаёти нави як инсонро ба миён орад. ин таърихи ҳар яки мост. дар раванди алоқаи ҷинсӣ тақрибан 300 миллион нутфа ба ковокии маҳбал партофта мешавад. баъд аз он миллионҳо нутфа ба берун мерезанд ё ин ки аз муҳити кислотагии маҳбал мемиранд. ба ҳар ҳол бисёри онҳо зинда мемонанд аз ҳисоби механизми муҳофизатии маҳлуле ки дар гирди онҳо аст. баъдан нутфаҳо бояд тавассути гарданаки бачадон гузаранд ва ба худи бачадон роҳ ёбанд. дар меъёр гарданаки бачадон маҳкам аст, аммо дар вақти овулясия ӯ ба муҳлати якчанд рӯз кушода мешавад. нутфаҳо тавассути луоби цервикалӣ мегузаранд ки тунуку обмонанд шудааст барои осонтар гузаштани онҳо. ҳангоми ҳаракат дар дохили гарданаки бачадон миллионҳо нутфа мемиранд. баъзеҳо дар қабатҳои гарданаки бачадон рус мемонанд, вале баъдтар онҳо метавонанд ҳаракати худро давом диҳанд, ҳамчун дастаи захиравӣ. дар дохили гарданаки бачадон кашишхӯрии мушакҳо ба нутфа дар раванди ҳаракати онҳо ёрӣ мерасонад. аммо мутаассифона ҳуҷайраҳои муҳофизатии масъунияти зан ҳазорҳо нутфаро нест мекунад. иштибоҳан онҳоро ҷисми зарарноки бегона меҳисобад. якчанд ҳазор нутфаи ба бачадон ворид шуда, як гурӯҳаш ба наи бачадоне ки холист равона мегарданд ва гурӯҳи дигар ба наи бачадоне ҳаракат мекунанд ки тухмҳуҷайра дорад. дар дохили наи бачадон миҷгонакҳои хурд тухмҳуҷайраро ба сӯи бачадон тела медиҳанд. барои он ки нутфаҳо роҳи худро давом диҳанд, онҳо бояд зидди ҷараён ҳаракат кунанд. баъзеҳо дар дохили миҷгонакҳо рус мемонанд ва мемиранд. дар ин раванд моддаҳои химиявии системаи репродуктивӣ ба қабати болоии сараки нутфа таъсири худро расонида, ҳаракати онҳоро метезонад ва онҳо бо суръат ҳаракат мекунанд. билохира онҳо то ба тухмҳуҷайра омада мерасанд. аз 300 миллион танҳо даҳҳо нутфа боқӣ мемонад халос. тухмҳуҷайра бо қабати ҳуҷайраҳое пӯшида шудааст ки онҳоро корона радиата меноманд. нутфаҳо бояд аз ин қабат гузаранд то ба қабати болоии тухмҳуҷайра расанд. ҳангоме ки ба ин қабат мерасанд, онҳо ба рецепторҳои махсусе мечаспанд ва акросомаҳо фермент ҷудо мекунанд то ин ки нутфаҳо аз қабати муҳофизатӣ гузаранд. нутфае ки аввалин шуда мегузарад, тухмҳуҷайраро бордор мекунад. баъд аз ҳамаи ин саёҳати пурхатар, танҳо як нутфа ба мембранаи ҳуҷайравии тухмҳуҷайра мечаспад. дар ҷараёни якчанд дақиқа мембранаҳои онҳо якҷоя шуда ва тухмҳуҷайра нутфаро қабул мекунад. ин ҳолат дар қабати берунии тухмҳуҷайра тағйиротҳоро ба вуҷуд меорад ва ба дигар нутфаҳо монеа ба вуҷуд меорад. инчунин тухмҳуҷайра моддаҳое хориҷ мекунад ки дигар нутфаҳоро аз худ тела медиҳад ва қабати болоии тухмҳуҷайра сахт мешавад. инчунин дигар нутфаҳоро қабул намекунад. баъд аз он дар дохили тухмҳуҷайра маҳсулоти генетикии мард аз сараки нутфа ҷудо мешавад ва дар гирди он пардаи нав ҳосил мешавад ки инро пронуклеуси мард меноманд. дар дохили ин пронуклеус 23 хромосома мавҷуд аст. инчунин пронуклеуси занона низ ҳосил мешавад.
ва он низ дар дохилаш 23 хромосома дорад. баъд аз ҳосил шудани пронуклеусҳо онҳо ба ҳамдигар наздик мешаванд ва бо якдигар якҷоя мешаванд. ва бо ин якҷояшавии онҳо раванди бордоршавӣ ба охир мерасад. дар ин маврид коди генетикии беҳтарин ва нотакрор ҳосил мешавад ва дарҳол ҷинс, ранги мӯй, ранги чашм ва садҳо аломату хусусиятҳои дигар муайян мегарданд. ҳуҷайраи нави ҳосилшуда зигота ном дорад ва ин сарчашмаи ҳаёти як инсон аст. акнун миҷвонакҳо ва наи бачадон зиготаи ҳосилшударо ба сӯи бачадон тела медиҳанд ва ӯ дар девораи бачадон часпида 9 моҳи охир афзоиш мекунад то дами таваллуд. ташаккур ки то ба охир тамошо кардед. бори дигар ба шумо хотиррасон менамоем. лайк мондан ва подписка карданро фаромӯш накунед то ин ки видеороликҳои ояндаро мадди назар нагузаронед. хайр.